ассалому алайкум, дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон, хуш омадед ба канали ман. умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастем. имрӯз дар моҳ ҳаво бениҳоят гарм, офтоб, бинен ягон кас дар берун нест. морам дар хона шиштем, бегаҳ меша ба қати кӯдако берун мебуроем. бениҳоят ҳаво гарм аст. духтаром айҷа торти наполеон тайёр кардам. афсус ки телефони ман видеои мара удалит кардак, барои чӣ ки памяташ пур ба тарзи тайёр кардан шавад, тарзи пухтан шава, ҳамаша снимат карда будам, видео удалит шудай. афсус. торти ма бениҳоят бамазза омадай, резонак. ман мехоҳам ки торти наполеон мулоим набошаву камтар хрустяши биёяд. иҷа ман чӣ андохтам духтаро, насиб боша як рӯз отдельно тайёр мекунам. иҷа боша ман як дона тухм гирифтам, камтар намак ҳамроҳ кардам, як донаи дигар камтар намак ҳамроҳ кардам, камтари дигар об ҳамроҳ кардам. баъд як қошиқи дигар уксус ҳамроҳ кардам. барои хамираш боша духтаро ман орду сливичный маслоро ай тёрка гузарондум. оддияй духтаро. некем ман ду намуд мекунам, дар дигар намудаш боша 4 стакан орд мегираму камтар намак ҳамроҳ мекунаму баъд сливичный масло барои хамираша, баъд як стакани дигар оби хунук ҳамроҳ мекунам. ду намуд фақат ман наполеон тайёр мекунам. бениҳоят бамазза меша ҳардушам. духтаро шумо чӣ хели торт наполеон чӣ намудша тайёр мекунед? ҳатман нависен. ман бениҳоят нағз мебинам ин торта, барои чӣ ки ширин нест, шакар дар ин намедозем. барои кремаш боша ман сливки ва скушони молоко истифода бурдам. шумо метавонед заварной крем кунед, чизе ки маҳфуз боша. иҷа боша духтаро ман баъди торт тайёр кардан медонед ки камтаракам боша дар кухни косачаву талеркаи бисёр мебурояд. иҷа ман посудаҳома тез шустам. баъди и боша моҳи бирён мекунам камтар. намехе духтаро бо ман бошед.
ассалому алайкум дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон. имрӯз духтаромо беру омадем. Аллакай мо дар соат 11-12 обед дар коқати беру буромадем. Я магазин мерем, ягон продукта барои хона мехарем. Чойма қатима офтобаки хушрӯ карда. Магазин мо буромадем, уста хона рафтистем. Мерем хӯроки бегахта, хӯроки обед тайёр мекунем. Амалҷон гӯшт. имрӯз одам бисёр